این ролики таблиғоти намуди варзишро васф мекунад ки бештар дар бозиҳои осиёӣ, бозиҳои назди соҳилӣ ва муҳимтарин чорабиниҳои варзишӣ шомил гардида махсусан дар осиё рушд кардааст. این намуди варзишро муайтай ё ба қавли дигар бокси таиландӣ меноманд ки шабоҳат ба бокс дошта ба ҷуз аз зарбаҳои даст ҳамчунин зарбаҳои пой махсусан зону ба кор меравад. таърихи 2000 сола дорад ки ин намуди варзиш сараввал дар кишвари Таиланд дар намуди ҳарбӣ ин намудро истифода мебурданд ва мусобиқаҳое ки байни онҳо мегузашт, дар ин мусобиқаҳо сараввал ки бисёр шадид мегузашт ва баъдан оҳиста оҳиста аз намуди ҳарбӣ ба намуде ки маъмул ба омма дар омма паҳн шуд ва камтар бо нисбат сабуктар шуд ва ин дар варзишгоҳҳо ва дар толорҳои варзишӣ гузаронида шуд ва бо дастпӯшак ва бо баъзан чизҳое ки осеб набинанд варзишгарон ва баъдан гузашт. дар ҷумҳурии тоҷикистон низ ин намуди варзиш пешрафта буда дастпарварони муайтаи кишвар борҳо ба хазинаи варзишӣ медал ворид карданд. дар намуди муайтай зиёда аз 134 кишвари ҷаҳон фаъолият мекунад ки ҳамчун дар ин намуд ҳамчунон кишвари мо ҳам шомил аст дар ин намуди муайтай. мо яке дар ин ҷо варзишгарони беҳтарин дорем ки дар чемпионатҳои осиё ва ҷаҳон рақобат карданд ва сазовори ҷойҳои намоён гардидаанд. махсусан муайтай дар шаҳри душанбе дари чандин мактабашро барои ҳаводоронаш боз намудааст. бо вуҷуди ин ҳамчунин муайтай дар минтақаҳои дигари тоҷикистон равнақ кардаасту маҳз қаҳрамони барномаи мо низ дастпарвари ин намуди варзиш маҳсуб мешавад. комрон иброҳимов комрон зодаи ноҳияи фархори вилояти хатлон буда аз овони кӯдакӣ ба намудҳои мухталифи варзиш ҳавас дошт. дар овони наврасӣ махсусан ба намудҳои гӯштин майл мекарду пайваста барои шавқмандиаш тамошои мусобиқаҳои гӯштину ва дигар намудҳо ба чорабиниҳои варзишӣ ҳозир мешуд. дар қалби ин наврас аллакай меҳри варзиш лона карда буд. аввал барои такмили ҳунараш намуди гӯштинро пеша кард. дар тамринҳои навраси кунҷков фаъолона ширкат меварзид, аммо дилаш ба дигар намуди варзиш майл дошт. ман дар хурди чандин намуди варзишро машқ кардам. масалан дар гӯштини миллии худамон ки дар ҳамин ноҳияи фархор мусобиқаҳо мешуд, дар гӯшаву канори деҳаамон ва тамошо мерафтам ва худ ба худ орзуи варзишгар шуданро мекардам. пайваста орзу мекардам ки миёни мардум бо ҳунари варзишгарии худ обрӯ дошта бошам. маро падарам ки худ корманди мақомоти ҳарбист насиҳат мекард: писарам, барои ҳифзу ҳимояи тоҷикистон мубориза бар ва тамрин кун. баъди чанд соли машқварзӣ ин навраси кунҷков барои иваз намудани варзишаш падарро дунболагир шуд то ӯро ба риштаи муайтай барад. падар аз ҳаваси писар ба қароре омад то ӯро назди мурраббии ҷавон Саймуҳаммад барад. тақрибан дар синни 9 солагӣ тасмим гирифтам ки рӯ ба намуди муайтай орам ва падарам маро ба назди мурраббӣ бурд. Саймуҳаммад дар ҷараёни тамринҳо миёни шогирдон дурахши ин наврасро эҳсос мекард. кунҷковӣ ва ҳавасмандии Комрон таваҷҷӯҳи мурраббиро ба худ ҷалб мекард. тӯли 5-6 сол аст ки дар ин намуди муайтай тамрин мекунад. аз рӯзҳои омадани машқҳояш Комрон бо дарсҳо фаъолона иштирок мекунад. Саймуҳаммад аз машқҳои самимонаи шогирд ҳаловат мебурду пайваста бо ӯ бештар кор мекард. мураббии ҷавоне буд ки ӯ солҳо худаш баромад мекард ва дар мусобиқаҳои байналмилалии ҷаҳонӣ баромад кардан мо шогирдонро дилгарм мекард ки тамрин кунем. дар ин тӯли 5-6 сол дар мусобиқаи ноҳиявӣ, шаҳрӣ, ҷумҳуравӣ иштирок кардааст. иброҳимов Комрон дар вазни 67 килограмм иштирок мекунад. бояд тазаккур дод ки мактаби муайтаи ноҳияи Фархор пурзуртарин мактаб ба ҳисоб меравад ки дар рақобат бо варзишгарони пойтахт
доимо баробар буданд ва ҳастанд. толорҳои варзишиамон дар ноҳияи фархор зиёд аст. Бисёртар машқҳои дастбаҷамиамон дар ҳамон ҷо мегузарад, чунки 6 толори варзишӣ дар як ноҳия дорем, ки бисёр дар он ҷо рақобат зиёд аст ва аз ин лиҳоз комрон ҳам ки дар он ҷо аст, дар он ҷо бисёртар байни ҳам вомехӯранд ва сарҷамъ мешаванд ва дар машқҳои дастбаҷамӣ иштирок мекунад ва имрӯзҳо комрон дар бисёр мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ, шаҳрӣ ва дар ноҳиявӣ дастболо мегардад, сазовори ҷои аввал гардидааст ва ҳамин буд ки комрон дар чемпионати ҷаҳон дар Анталия иштирокчии чемпионати ҷаҳон байни ҷавонон буд. оҳиста оҳиста комрон дар ноҳия рақами як шуд. комрон бошад аз толор ба ноҳия ва аз ноҳия ба вилоят роҳ хат гирифт ва ниҳоятан барои ширкат ба чемпионати тоҷикистон омад. ҳамин заҳматҳои шабонарӯзӣ мураббӣ буд, ки дар намуди мураккаб муайтай мусобиқаҳои ноҳияиро буридам, баъдан ба вилоятӣ рафтам ва ниҳоятан ба шаҳри Душанбе омада 6 маротиба ба унвони қаҳрамони Тоҷикистон оид ба муайтай шудам. аз ноҳиявӣ ба шаҳрӣ баъд дар шаҳрӣ ҷо гирифтан бояд дар иҷозат ба чемпионати ба мусобиқаи ҷумҳуриявӣ, ки дар вазни худ комрон дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ сазовори ҷои аввал гардид ва роҳхат ба чемпионати ҷаҳон гирифт. ин якбора рост ба чемпионати ҷаҳон рафтани комрон ин тасодуфан набуд. аз ноҳияи фархор дар мусобиқаи ноҳиявӣ иштирок кард, дар ноҳияи иштирок кард, сазовори ҷои аввал гашт, дар мусобиқаи вилоятӣ иштирок кард, сазовори ҷои аввал гашт, дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ иштирок кард, сазовори ҷои якум гашт, роҳхат ба чемпионати ҷаҳон гирифт. охири моҳи сентябр ва оғози моҳи октябр шаҳри Анталияи Туркия чемпионати ҷаҳони муайтай ва муайталай ҳарду шомили як варзишанд. намояндагони зиёда аз 45 кишвари олам ба ин чорабини сатҳи ҷаҳонӣ омада буданд. комрон низ қатори дигар варзишгарони тоҷик ҷумҳурии Тоҷикистонро дар ин чемпионат намояндагӣ мекард ва ҳатто кор ба ҷое расид, ки ӯ низ дар ин қаҳрамонии ҷаҳон ҷоизадор гардад. соли гузашта дар чемпионати ҷаҳон 2019 дар шаҳри Анталияи ҷумҳурии Туркиё иштирок карданд 3 нафар варзишгари тоҷик, ки дар он ҷо Тиллои Шарафҷон, Давлатов Меҳроҷиддин ва Иброҳимов Комрон иштирок карданд. баъди пирӯзиҳои пайдарпай ҷумҳуриявӣ маро роҳбари муайтай дар Тоҷикистон Мирзо Ҷалилов соли 2019 ба хулосае омад, ки бо аъзои даста миёни навҷавонон ба чемпионати ҷаҳон барад. ин аз як ҷиҳат мушкил буд, ки ман яку якбора ба чемпионати ҷаҳон мерафтам ва аз ҷиҳати дигар ифтихор доштам, ки ман миёни тими асосии Тоҷикистон ба чемпионати ҷаҳон меравам. дар чемпионати ҷаҳон то ҷое тавонистам рақобат кардам ва мақоми сеюм расидам. рақибонро шикаст додам, аммо фақат бохт монеа гардид, ки ман ба даври финалӣ бароям. Иброҳимов Комрон беҳтарин варзишгари мо буд, ки бо ду рақибаш ғолиб баромад ва дастболо шуд ва оқибат дар яке аз варзишгарони давлати Фаронса бохт ва сазовори ҷои сеюм гардид. баъди дарсҳо ба толор меравад ва пайваста машқ мекунад. комрон навака қадам ба 18 гузоштааст ва дар дил мақсадҳои накӯро парвариш мекунад. ин фақат оғози кори ман аст. мақсади ман роҳ ба зинаҳои баландист. дар чемпионати ҷаҳон сеюм будам ва орзу дорам, ки дар чемпионати ҷаҳони якум шуда парчами Тоҷикистонро боло бардорам. аз ӯ ҳам мураббӣ ва ҳам роҳбари федератсияи муайтаи кишвар умеди калон доранд. иброҳимов Комрон тамриноша хуб кардааст. дар чемпионати ҷаҳон боварӣ комил дорам, ки сазовори ҷои аввал мегардад.
таманно дорем ки боз дар чемпионатҳое ки соли 2021 омода мешавем дастболо гардад ва аллакай бозиҳои байни кишварҳои иттифоқ бояд ки баргузор мегардид ва инро ба соли дигар мондан ба соли 2021 мо Комронро аллакай тайёр карда омода карда истодаем. дар ҳоле ки яку якбора рохат ба чунин чорабинӣ варзишӣ натиҷа додааст, пас ӯро лозим аст тамринҳояшро пурзуртар намуда ин навбат барои ба даст овардани мақомҳои болотар талош варзад. миёни ҳамтолоронаш ӯ қоидаҳои ҷадиди муайтайро меомӯзад ва барои мусобиқаҳои навбатӣ омодагӣ мебинад. албатта ин кори осон нест, аммо агар инсон сидқан мақсад дошта бошад ба мақсад мерасад. доимо суханони пешвои миллат дар гӯшам садо медиҳад ки гуфта буд: шумо ҳар куҷое ки баромад мекунед худро танҳо ҳис накунед. тасаввур кунед ки 9 миллион бо шумост. ман ин суханони пешвои миллатро аллакай сармашқи кори худ медонам. ҳамин дастгириҳои сарвари давлат аст ки мо варзишгарон ҳавасманд мешавему қадам ба пеш мегузорем. ҳоло донишҷӯ ҳастам, баъди дарсҳо ба толор меравам ва пайваста машқ мекунам. ман ҷавони даврони соҳибистиқлолии кишварам ва расидан ба орзуям ҳамеша талош меварзам. дар оила аз ҳунари фарзанд волидайн ва хонавода ифтихор дошта сари хони тоҷикӣ ҷамъ омада барои дурахши ояндаи аъзои оилаашон Комрон орзу мекунанд. махсусан модар доимо сари ҳар қадам баҳри писар орзуҳои рангинро тамоно карда дар ин ҷода барояш пирӯзӣ мехоҳад. падар ки барои ҳифзу дифои ватан доимо берун аз хона аст, дар пайравии худ писарро дар роҳи ояндаи дурахшонаш мебинад. бошад ки Комрон низ Комрони мардони майдони нанг бошаду бо ҳонараш номбардори ин миллат ва кишвар шавад.